Салом, дӯстони азиз, мухлисони бениҳоят гиромиқадр. Албатта, ки ҳар вақте ки ҳамин Ютуб да ё Инстаграм да медурам, дар комментария нависем, ки бо ҳамроҳи Илҳомҷони Шодӣ Мугамбо, яъне Алишерҷон Равшану Гиргалӣ, Устод Гиргалӣ. Акмал Ҷумаев, главный режиссёри мо, мо тасмим гирифтем, албатта, бо дастгирии шумо, бо болельщикии шумо, ки кинои нав кай мешавад, кинои нав кай мешавад. Мо, албатта, ки сценарияро аллакай омода кардем. Рӯзҳои наздик интизор бошед, кинофилми беҳтарини беҳтарин, албатта, ки ҳам ҳаҷв, ҳам гиря, ҳам ханда, ҳамин алраждов пешкаши шумо мегардад. Чӣ гуфтани, чӣ гуфтани? Зиндаву саломат бошед. Хулоса, дӯстони азиз, мо ин лаҳза ҳамаро маслиҳата кардем. Охири моҳ съёмкаҳо сар меша, сериал баромадан мегирад, фақат бо хоҳиши дили шумо, бо дастгирии шумо. Фиргат. Чӣ хеле ки, ака, шумо бисёр хоҳиш кардем, ва мо, чӣ хеле ки медонем, ҳамин мухлисои мо чизеро хостанд, мо ҳамонро омода мекунем. Ҳамун комментое ки якҷоя якҷоя, инам Худо хоста боша, Худованд розӣ будай, ина ҳамин рӯз мо якҷоя ҳамун сериали нава тасмим гирифтем, ки барои шумо кунем. Тақдири мо дар дасти ҳамия буд, главный роль ҳамия аст. Сериали аҷоиб мешавад. Главный роль манам бошам, 80% ё бозӣ мекунам. Основной линия мо мерем, не ки кино 80%. Хулоса, киноро ждать кунед, киночай букаги. Аҷоиб мешавад кинои букаги. Гуфтӣ, не ки силсила филма, хеле як серия не. Бо дастгирии шумо, бо ягон спонсор боша, пожалуйста, биёем, мо дастгириш мекунем. Ҳаматарафа бо мо бошед. Хайр. Худо нигоҳ. Дӯстони азиз, мега пистачинӣ тов дора, равиши ов нов дора. Ширкати Муҳиддин товша ёфтай барои гузаштани граница. Ина рақамошон, марҳамат, занг бизанед, маслиҳати муфид мета шумода. Ва бояд шумо граница бигзарен, бояд шумо кор ва фаъолият кунед, барои зан ва фарзандотон нони ҳалол бигирем, биёрем. Кори дунё ҳамяй. Ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница, ина марҳамат, рақамошон, занг бизанед.